барои чӣ пурбин варақро месӯзонад? дар ин ҷо қонуни физика кор мекунад. азбаски пурбин аз линза таркиб ёфтааст, линза нурҳое ки пароканда мебиёянд ҳамаашонро ба як нуқта ҷамъ мекунад. яъне нурҳо садҳо ҳазорҳо нур дар алоҳидагӣ наметавонанд варақ ё ин ки коғазро сӯзонанд, вале ки вақте ки онҳо якҷоя мешаванд, энергияи онҳо бо ҳам ҷамъ мешавад ва дар натиҷа дар як нуқта энергия хеле зиёд мутамарказ мешаваду ин коғазро месӯзонад. қонуни муваффақият ҳам азизон айнан ҳамин гуна аст. тавре дар мо мегӯянд ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад гулдаста гардад. вақте ки мо андеша ва фикрҳои худмонро рӯи як ҳадаф мегузорем, рӯи як ҳадаф фокус мекунем, он ҳатман амалӣ мегардад. мо агар ҳама дониш ва таҷрибаи худмонро барои амалӣ гардидан дар як ихтисос агар сарфа кунем, мо дар он ихтисос беҳтарин хоҳем шуд ва аз беҳтаринҳо хоҳем гардид. яъне ин қонун дар муваффақият, дар кору бор, дар зиндагии мо ҳам ба кор меояд ва мо метавонем ки ҳадафу андешаи худамонро дар ҳама ҳолат рӯи он чӣ ки мехоҳем ба даст биёрем сарфа кунем ва ҳатман ба даст хоҳем овард. бо маркази хирад бимонед то беҳтаринҳоро бишнавем.